дар ин бахши барнома таваҷҷӯҳи шумо тамошобини иззатмандро ба ду ҳодисаи пахши пиёдагард ҷалб менамоем. дар шаҳри Панҷакен ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Мусо пиёдагард марди 56-соларо пахш намуда аз ҷои ҳодиса фирор намуд. дар шоҳрои Ғафуров Хуҷанд бошад, зани 61-сола зери чархи сабукрави Opel ба ҳалокат расид. баъди дучор шудан ба садамаи роҳу нақлиётӣ ҷои ҳодисаро тарк намудани ронанда амали ноҷавонмардонест, ки аз хислати инсондӯстӣ надоштани ронанда дарак медиҳад, зеро бо расонидани ёрии аввалини тиббӣ ё дастрас намудан ба нуқтаҳои табобатӣ мумкин аст нафари дучори садамагаштаро аз марг наҷот дод. Чунин ҳолатҳо аксаран зимни пахши пиёдагард мушоҳида мешавад. Масалан, санаи 8 январи соли равон тахминан соати 20 Шаҳрванд Абдуллоев Алишер Қурбонович соли таваллудаш 1966 истиқоматкунандаи деҳаи Сори ҷамоати деҳоти Моғиёни шаҳри Панҷакен дар роҳи нақлиётгарди деҳаи мазкур дар ҳолати доштани ҷароҳати ҷисмонии гувоҳидиҳандаи пахши нақлиёт дарёфт карда шуда ҳангоми дастрас намудан ба беморхона ба ҳалокат мерасад. дар натиҷаи гузаронидани чорабиниҳои фаврии ҷустуҷӯӣ аз тарафи кормандони милитсия бо изи гарм муайян карда шудааст, ки ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Мусо рақами қайдии давлатиаш TG 1221 NA02 Халилов Дилшод Ҷовидонович соли таваллудаш 2000 истиқоматкунандаи деҳаи Сор дар ҷинояти мазкур гумонбар дониста мешавад, ки аз сабаби риоя накардани қоидаҳои бехатарии ҳаракати роҳ дучори садама шуда бо мақсади дурӣ аз ҷавобгарӣ ҷои ҳодисаро тарк менамояд. кӯмак расонидан ба ҷабрдида гуноҳи ронандаро сабук мегардонид, аммо ӯ чунин хислати инсондӯстиро нишон надодааст, ки дар асоси ду моддаи кодекси ҷиноятӣ 127 дар хатар мондан ва 212 вайрон кардани қоидаҳои ҳаракати роҳ, ки боиси марги инсон гашт, парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. таъиноти ҷазо дар намуди маҳрум шудан аз озодӣ ронандаро таҳдид мекунад. дар ҳудуди ноҳияи Бобоҷон Ғафуров низ аз худбоварии ронандаи камтаҷриба пиёдагард зери нақлиёт ҷон дод. санаи 12 январ тахминан соатҳои 18:50 ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Opel Astra Рауф Фарҳод Нозимҷонович соли таваллудаш 2000 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти унҷии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ҳангоми ҳаракат дар километри дуюми роҳи нақлиётгарди Ғафуров Хуҷанд ҳудуди ноҳияи Бобоҷон Ғафуров бехатарии ҳаракат дар роҳро таъмин карда натавониста пиёдагард Дадабоева Мавлуда Ҷумабоевна соли таваллудаш 1960 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти унҷии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, ки аз тарафи чап ба рост мегузашт, пахш намудааст. дар натиҷа пиёдагард аз ҷароҳатҳои вазнини бардоштааш дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат мерасад. бо манзури ин матлаб аз ҳама иштирокчиёни ҳаракати роҳ хоҳиш ва талаб карда мешавад, ки қоидаҳои ҳаракати роҳро риоя намуда ҳаёти худ ва дигаронро зери хатар нагузоранд, зеро ҳаёт неъматест, ки барқарор намешавад.